бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои ҳамешагии варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншооту толораҳои барҳавову ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ бунёду навсозӣ гардида ба рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳоло дар ҷумҳурӣ наздики 11 000 иншооти варзишӣ мавҷуд аст ки ин шумора дар ҳоли афзоиш қарор дорад. бунёди инфрасохтори варзишӣ барои рушду густариши ин ё он риштаи варзиш заминаи хуб фароҳам меорад. имрӯз мо дар шаҳри Бухтар қарор дорем ва ин ҷо як чорабинӣ бошукӯҳ баргузор мешавад, яъне ифтитоҳи ҳавзи шиноварӣ барои варзишгарон ва инчунин чанде аз рақобатҳо дар доираи мусобиқа дар ан ҳамин ҳавзи нав баргузор мешавад. ҳамасола дар миқёси кишвар даҳҳо иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода мешавад ки мақсад аз ин иқдомҳо ҷалби аҳолӣ ба тарзи ҳаёти солим мебошад. бо ҳамин мақсад боз як маҷмӯаи шиноварӣ дар шаҳри Бухтар сохта ба истифода дода шуд ки барои машқу тамрини варзишгарон инчунин ҳар он нафаре ки баҳри обу тоби бадан меояд шароити хуб фароҳам оварда шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозии наврасону ҷавонони вилояти Хатлон аст ки дар заминаи дастуру ҳидоятҳои роҳнамусози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбубу муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди инфрасохтори соҳаи варзиш дар ҳудуди вилояти Хатлон сол то сол беҳтар гардида истодааст. имрӯз мо дар маросими ифтитоҳи ҳавзи шиноварӣ барои наврасону ҷавонони вилоят дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бухтар қарор дорем ки ин иншоот дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шакли муосир ва талабот ба стандарти имрӯза мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда истодааст. иншооти мазкур бо мусоидат ва дастгириҳои раиси Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Бухтар мавриди истифода қарор гирифтааст ки талабот имрӯз ба ҳавзҳои шиноварӣ дар ҳудуди вилоят хеле зиёд аст. ба он хотире ки вилояти Хатлон нисбати дигар минтақаҳои кишвар дар фасли тобистон гармтар аст ва ин имконият медиҳад ки наврасону ҷавонони мо дигар дар ҷойҳои хатарзо ба оббозӣ машғул нашаванд, балки дар ин ҷо омада фароғат кунанд, истироҳат кунанд ва ба оббозӣ машғул шаванд. ҳавзи мазкур дорои шароити муосир буда барои машқу тамрини шиноварон ва баргузории мусобиқаҳои дохилӣ имконияти хубро фароҳам меорад. дар саҳни ҳавз нишастҷойҳо барои тамошобинон, нуқтаҳои либосивазкунию шустушӯи бадан ва утоқҳои корӣ барои мураббиёну кормандони соҳа сохта шудааст. нурафканҳои хурду бузург аз чор тарафи ҳавз насб карда шудаанд ки варзишгарон метавонанд дар дилхоҳ вақт омада тамрин бигиранд ва малакаи худро сайқал бидиҳанд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки имрӯз дар шаҳри Бухтар боз як ҳавзи шиноварӣ ба талаботи дохилӣ ҷавобгӯ мавриди истифода қарор дода мешавад ва дар ин ҳавзи шиноварӣ метавонанд ҷавонон, наврасони ин маҳалла, ин шаҳр ба намуди варзиши шиноварӣ машғул шаванд ва аз байни инҳо албатта ки варзишгарони беҳтаринам пайдо шавад. ин ҳавзи шиноварӣ албатта дорои шароити хуб мебошад ва дар ин ҷа метавонанд заминаи хубе бигзоранд барои варзишгарони ин маҳалла, барои варзишгарони ин минтақа ва албатта баъди машқу тамрин кардан метавонем ки мо аз байни инҳо беҳтаринҳоро интихоб кунем ва шомил кунем ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон. албатта дар ҳавзи мазкур тамоми шароитҳо
ба назар гирифта шудааст. ҷойи либоси васкунӣ, ҷойи душ, тамоми шароитҳо ба инобат гирифта шудааст, ки дар ин ҷа мақсад бе ягон мамоният метавонанд ки гурӯҳҳои варзишӣ, гурӯҳҳои шиноварӣ дар ин ҷо ба машқи тамрин фаро гирифта шаванд. албатта дар бораи шароит чун сухан гуфтем, ин ҷа барои ҷойи нишаст барои тамошобинон ҳам зиёда аз 100 нафар мухлисон метавонанд дар ин ҷа мухлисӣ кунанд ва мо метавонем ки дар оянда мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ, яъне ки мусобиқаҳои шарҳи марҳилаҳои аввал дар ин ҳавзи шиноварӣ баргузор намоем. хуб, имрӯз дар шаҳри Бухтар қарор доред ва ин ҷо як ҳавзи нав бунёд гардидааст. Якумин бор шумо дар ин ҳавз аввалин нафароне мешавед ки машқи намоишӣ нишон медиҳед ва ҳам сабқадронӣ мекунед. бале, мо барои нишон додани маҳорати худамон ба ин ҷо омадаем ва мехоҳем ки маҳорати шиновари худамонро дар ин ҳавз якум бор иштирок менамоем, бояд нишон диҳем ва мо боварӣ дорем ки мо аз уҳдаи ин кор мебароем. хуб, ҳавз чӣ хел аст ба шумо маъқул аст? ҳавз бисёр зебо аст, бисёр гуворо метобад. ҳавз ба ҳама варзишгарои мо писанд омадааст. дар маросими ифтитоҳ вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Федератсияи миллии шиноварии Тоҷикистон Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ва раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ширкат намуданд. зимни суханронӣ ҳозирин иброз доштанд, ки бунёду ба истифода қарор гирифтани ҳавзи шиноварӣ метавонад барои кашфи чеҳраҳои нав аз минтақаи Хатлон таъсири бузург расонад. ҳамзамон гуфта шуд, ки иншооти варзишии мазкур метавонад барои сокинони шаҳри Бухтар ҷиҳати машғул шудан ба оббозӣ шароити созгор фароҳам оварад. пас аз анҷоми қисмати расмӣ аз ҷониби шиноварони ҳирфаӣ якчанд рақобатҳои намоишӣ нишон дода шуд, ки ин оғозбахши машғулиятҳо дар ин ҳавз ба шумор мерафт. Меня зовут Навруз Мамадова Умария. Я на протяжении 2 года занимаюсь плаванием. Я участвовала на многих соревнованиях и получала места. Сегодня мы показали показательное выступление в Бухтаре в честь открытия бассейна Бухтара. И мы показали все 4 стиля для спортсменов Бухтара. И надеемся, что в будущем они тоже смогут стать такими спортсменами и будут показывать очень хорошие результаты. Еще мы приглашаем девушек, чтобы они тоже занимались этим видом спорта, потому что он очень полезен для здоровья и самый лучший, по моему мнению. Я Дадобаев Исламедин, ученик школы по плаванию номер 4. Пришел в город Бухтар на показательное выступление. Довольно-таки неплохо проплыли мы. Зрителям понравилось. Хочу, чтобы в дальнейшем мы также выезжали в другие страны и показывали свой наилучший результат. Ман Шокиров Некруз, варзишгари мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии 4 оид ба шиноварӣ мебошам, ки мо имрӯз ба вилояти Хатлони шаҳри Бухтар барои нишон додани намудҳои варзишии шиноварӣ ба шаҳри Бухтар омадаем. дар ин ҷо як ҳавзи шиноварӣ шудааст, ки мо ба ин ҷо барои нишон додани намудҳои шиноварӣ барои мардуми ин минтақа барои нишон додани варзиш омадаем. мо аз ин ҷо як илҳоми хубе гирифтаем ва мехоҳем ки дар мусобиқаҳои оянда иштирок карда парчами давлатии худамонро баланд бардорем. аз пеш моро мусобиқаи байналмилалӣ интизор аст, ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад ва инчунин як тои дигар дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ки мо ба он ҷо рафта мехоҳем ки дар он ҷо сазовор ва ҳунарнамоӣ намоем. шароиту имкониятҳо барои малакаи варзишгарон таъсири мусбӣ ва нақши муҳим дорад.
аз ин лиҳоз роҳбарияти федератсияи миллии шиноварии тоҷикистон саъй мекунанд ки барои рушду равнақи ин риштаи варзиш тадбирҳои заруриро андешанд ва албатта бунёди чунин ҳавзҳою ташкил гардидани гурӯҳҳои шиноварӣ барои васеъ шудани доираи ин варзиш ва густариш ёфтани он заминаи хуб аст. имрӯз дар шаҳри бохтар бо ташаббуси федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии тоҷикистон ҳавзи шиноварии нав ифтитоҳ меёбад ки дар имрӯза сабқати гузашта истода варзишгарони дастаи мунтахаб аз ҷумҳурии тоҷикистон ширкат меварзанд. ҳавзи шиноварӣ аз ҷиҳатҳои беҳдоштӣ гӯем аз ҷиҳатҳои ҷойгиршавиаш ба мувофиқ аст, яъне ба талабот ҷавобгӯ мебошад, яъне барои тарғибу ташвиқи шиноварӣ ва барои муайян намудани беҳтаринҳо аз ин минтақаҳо яъне айни муддао аст. яъне ки шароит барои варзишгароне ки ба ҳавзи шиноварӣ ворид мешаванд, яъне ҷойҳои иваз кардани либос, ҷойҳои шустани бадан, яъне тоза худро карда ба об вай кардан дар дараҷаи олӣ мебошад. Хай ма гуфтанем ки дар оянда агар ташаббуси федератсияи миллии шиновариро дигар ташкилотҳо ба инобат гиранд, яъне дастгирӣ кунанд ва дар ҷумҳурии мо хеле ҳавзҳое ки талаботи ҷаҳонӣ рост меояд, яъне агар сохта ба истифода диҳанд ва аз ин ҳисоб дар инҷо бачаҳои мо машқ карда яъне як натиҷа нишон диҳанд ва обрӯи яъне давлат миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд баранд, хеле хуб мешуд. шукри истиқлолият ки рӯз то рӯз дар ҷумҳурии мо ҳавзҳои шиноварӣ ба истифода дода мешавад ва ҷавонони мо, варзишгарони мо дар ин ҳавзҳо машқ ва тамрин мекунанд ва қобилияти худро ки баланд мебаранд. рӯз то рӯз варзишгарони мо хуб шуда истоданд ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз он иштирок карда ки парчами тоҷикистонро, парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд мебардоранд. варзишгарони федератсияи миллии шиноварии тоҷикистон ҳамасола дар мусобиқоти байналмилалии ширкат варзида сазовори медалҳо мегарданд. чун маъракаи муҳими варзишӣ бозиҳои олимпӣ идома дорад, варзишгарони мо аз риштаи шиноварӣ низ ба олимпиада сафарбар шудаанд. дар 33-юмин бозиҳои тобистунаи олимпӣ Фахриддин Маткамов ва Екатерина Бардачова дар намуди шиноварии озод Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд ки аллакай Фахриддин Маткамов дар масофаи 50 метр ҳунарнамоӣ намуд. Маткамов дар зергурӯҳи худ аввалин шуда ба марра расид, аммо натиҷаи нишондодаи ӯ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дигар кифоягӣ накард. ҳоло Екатерина Бардачова имкон дорад ки дар бозиҳои олимпӣ ба натиҷаи шоиста сазовор бигардад. Да, действительно, моя ученица, это Бардачева Екатерина, мастер спорта Республики Таджикистан, член сборной команды, член федерации, Национальной федерации плавания. Она на самом деле находится сейчас в Париже на 33-х летних Олимпийских играх. Подготовка проводилась у нас в городе Душанбе, в 50-метровом бассейне, который нам предоставила спортивная школа по плаванию. Плюс, конечно, нас поддержала Национальная федерация плавания. Также поддержку нам оказал Национальный олимпийский комитет в подготовке моей ученицы к Олимпийским играм. Что можно ожидать от вашей ученицы, в общем, от те два от участия? Которые, да. Ну, конечно, что можно ожидать? Это, конечно, мы должны показать то самое лучшее время, на которое наши спортсмены готовы. Улучшить результаты, время, свое личное время в своих заплывах.
шароит барои машқу тамрин дар навъи шиноварӣ рӯз то рӯз беҳтар мегардад ва маҷмӯаҳои обӣ дар манотиқи ҷумҳурӣ сӯхта ба истифода дода мешаванд. аз рӯи тақвими мусобиқаҳо ҳар сол дар миқёси ҷумҳурӣ даҳҳо мусобиқа баргузор мегарданд. инчунин барои густариш ва оммавигардонии ин ришта сабқатҳо миёни ҳаваскорон дар минтақаҳои дурдасти кишвар ба роҳ монда мешаванд. илова бар ин мусобиқоти байналмилалӣ низ дар тоҷикистон ҳар сол доир мегарданд ва моҳи сентябри соли равон дар шаҳри душанбе мусобиқаи байналмилалӣ ба нақша гирифта шудааст. итминон дорем ки он дар сатҳи олӣ баргузор мешавад ва варзишгарони мо ҳунару малакаи хуб нишон медиҳанд. барномаи самт буд рӯи экранҳои шумо. то нашрҳои дигар хуш бимонед.